Ассалому алайкум тамоми бародаро ва апаҳо. Имрӯз видео дар бораи анкета гап мезанем, AgriHR, чунки бисёри бародаро пур кардагӣ буданд ва мехостанд ки тезтар биёянд. Аз сабабе ки Екатеринбург маҳкам шид дар Россия, бисёри бародаро да сообщение омад ва бисёри бародаро ки аллакай уже пур кардагӣ буданд, хаотир шиданд ки дар куҷо бигзарем ва чӣ хел пур кунем. Ва бародарҷон, як бор дигар боз мефаҳмонам ки аз сабабе ки Екатеринбург маҳкам шид, чунки байни ду давлат ҷанг аст, маҳкам шид. Пас аз ӯ ҳозир ҳамин компанияи AgriHR дар Қазоқистон гузаштааст ва барои дар Қазоқистон гузаштан бисёрота гуфтагиянд ки 6 моҳ бояд аз Россия берун бошен то шуморо барои собеседование файрод кунанд. Хо барои очни собеседование бошад, хо барои онлайн собеседование. Ва бисёри бародаро хавотири кашидааст ки мо ба номрои Россия пур карда будем, ё ки адресомона Россия мондагӣ будем, ё ин ки давҷа омадагӣ ки 6 моҳ бояд шумо аз Россия берун бошен, мо бурем яке 6 моҳ аз Россия берун бошем, моро занг назананд, зиндагимон пеш намерава. Ба ҳамин хотир аввалин дараҷа шумо бояд занг бизанед дар куҷо, дар гарячи линияи номери Қазоқистони AgriHR, ё ин ки дар электронни почташон, чунки дар ҷо телеграм да мақсад реклама мемонанд, ё ин ки дар инстаграмшон реклама мемонанд, шумо дар таги комментаришон менависен ва ё ҷавоб наметиҳанд шумо да ва дар саволои шумо дар ҷо ҷавоб дода наметавонанд. Аз ҳамин сабаб шумо бародарҷоно ягон парво накунед. Агар ҳамо барои шуморо занг задан, мисол ҳамо очратон бия, вақтон бия зангтон мезананд, шумо агар аз беруни Россия бошен, шуморо онлайн собеседование мегзаронанд. ё ин ки бисёротон мегӯянд ки мо Қазоқистона вибрат кардагӣ нестем, Екатеринбурга шояд занг монда зананд. Иша бародарҷоно ғайр ҳам компания будагӣ дига ҳеҷ кас намедонад. Ба ҳар ҳол агар шумо да зангам задам, шумо онлайн собеседование гузаштен, пас аз ӯ шумо да бо як бор дигар силкаро он мекунанд барои очни собеседование гирифтан. Барои очни собеседование гирифтан шумо метавонед ки дар ҳамон ҷо бо аз сари нав Қазоқистона вибират кунед. Ягон проблема намешава. Бисёрото агар Россияро ҳам гирифтагӣ бошен, адресотон ҳам Россия боша, ира як бор дигар боз занг занед, пурсен хубтару беҳтара, чунки ма дар ӯ компания кор намекунам ки ҷавоби аниқ шумо да битам. Лекин ба ҳар ҳол агар шуморо вақтон омадагӣ боша, зангтон бизана. Аввалин дараҷа шумо агар ай онлайн собеседование гузаштен, баъд фикри очни собеседование кунед, чунки бисёри бародаро пешвақт мардум забони русиро намедонист, ё ки англисишон сус буд, ё ки хуб буд намемондашон, ягон проблема буд. Аз сабаби ки ҳозир хеле паноҳандагиҳо бисёри бад шидагиянд, аз дигар давлатҳо омадагиянд. Айни ҳол ҳамун паноҳандагиҳо ки дар Англия омадагиянд ва бекоранд, ҳаморо фермаҳо равон кардагиянд. Ба ҷои ҳамун мардуме ки аз СНГ меовардан барои ҳамун клубникчиниву помидорчиниву дигар коруборо капустчиниҳо, аз ҳамин сабаб уже аллакай омада ҳамо дар ҳамун фермаҳо кор кардастанд. Рабочи сила, яъне ки қувваи кории Англия ҳозираш да ҳаст. Че мавзӯе ки аз дигар СНГ ё ки аз дигар давлатҳо мардума пул додаву визаҳои центр гирифтан омадан, аллакай ки мардуми паноҳандагиҳои рус, паноҳандагиҳои Украина ва дигар намуди паноҳандагиҳо рафта, уже дар ҳамун ҷое ки мардуми тоҷик аслан кор мекард, уже аллакай рафта ва ё кор кардастиянд, чунки уже аллакай ва ё да статуси паноҳандагӣ додагияншон ва ё уже бекор мондагиянд ва ё рафта дар ҳамун ҷо ба музди каме ки мардуми тоҷик да медоданд, ба ҳамун музди кам кор кардастиянд. Ва ба ҳамин сабаб имсол мардуме ки бояд меомад кор мекард, аз ҳамин сабаб кам гирифтастияншон. Ва баъд аз ӯ то набаронед ки иҷа ягон фирма шуморо маҷбур оварда наметавонад, ё ки намега аз пеш худаш биёра. Вақте ки агра меган, агра ҳамин Англия, вақте ки ваёда иҷозатнома метаҳад, ё ин ки барои ӯ талаб мекунад ки мо дар ҳамин қадар одам дар кор барои кормон, баъдан ва ё ҳамин одамое ки ҳозир шумо запасной истодагиен, шуморо кадоме ки пеш пур кардагӣ бошед, ҳаморо файрод мекунанд. Лекин аз сабабе ки имсол хеле одам бисёри бад омадагиай, аз сабабе ки дар ду давлат ҷанг буд, хеле паноҳанда зиёд шидагиай, ҳамо рафта айни ҳол дар ҳамун фермаҳо кор кардастиянд. Ва бисёри бародаро сабаби ҳамира намедонанд, бисёрош мегӯянд ки ба пул шидай ё ки бепул шидай. Бале дуруст, бисёри компанияҳо ба пул шидагиянд, бисёри мардума фреб кардастиянд посредникҳо. Ягон посредника бовар накунед, дар ягон кас пулам натиҳед ва ягон кас шуморо просто да гирифта оварда наметавонад. Фақат официална компания оварда метавонанд ки ба шарте ки аз тарафи агро компанияи Англия ва ёро муроҷиат кунанд ки мо дар хел рабочи сила ё ки қувваи корӣ дар кора, аз ҳамун сабаби мо оварда шуморо метавонанд. Ё бисёриётон дар размишена омадагӣ то ҳозира косомер ждат кардастен 4-6 моҳ шид. Бародарҷон, шумо фақат сабр мекунед. Агар ҳамо ки занг бизананд барошон қувваи корӣ дар кор бошад,
аввал ҳамин шуморо косоме равон карда шуморо меёранд. барои очни собеседование ягон парво накунед ва агар ки шуморо иншолло агар ай онлайн собеседование бигзаред, шумо бо дуюмбора возможности доред ки барои дуюмбора бо Қазоқистона вибират кунед. худтон медонед ки барои вибират кардан дуюмбора шумо ҳамун коду пароли Agri HR тона мезанед. баъд онлайн собеседование тона гузаштан ҳамунҷо аллакай худаш пайдо мешавад ки Қазоқистон, ва аз ҳамунҷо метавонед ки рӯзҳои наздике ки барои шумо хулаи осонтаре, аз ҳамунҷо вақтоша гирифта биёед дар Қазоқистон очни собеседованиеро бигзаред. ва бародарое ки ҳозир шумо пир кардаген ждат кардастен, яхак агар зиқам шавен, чунки бисёри бародаро аллакай уже аз очни собеседование гузаштаган 4-5 мошид ждат кардастен. размещенияву косномерошона то ҳозира ва ёд омадагӣ нестай. ба ҳамин хотир имкониятон боша илтимос забони англиситона хуб кунед, ба ҳамеди тер пият нашен, ба ҳамеди ӯ визое ки шумо да метиҳан чиз визаи 6 моҳа seasonal work метиҳан, ӯ кор қатӣ фақат меёд дар фермо кор мекунед. агар шумо 4 моҳ ё ки 5 моҳ ё 6 моҳ хатиаби агар бачаҳое ки ба пое ки мехондагӣ бошен забони англисиро ихтиёр кунед, шумо визои терди қатӣ меёед. терди қатӣ меёед ки метавонед биёед даҷа бо дигар намуди визо қатӣ дигар давлатҳо рафта кор кунед. уже аллакай ӯ сезоне ки пеш вақт буд мардум хеле бисёр меомад, дигар ӯ сезон нест. ҳама уже через шидагай ё ки ҳама уже пасмонда шидагай, аз сабабе ки уже панаҳандагои ҷа бисёр шидаган рафта дар он фермо кор кардастанд. шояд шумо бо хеле солҳои дуроз ждат кунед. шумо ягона роҳ метавонед апаҷону акаҷоно компанияда пир кунед, коду паролатонро дар дастотон бигиред, ҳамун электронии поштаотонро гум накунед, просто худтон англисиро ёд гирифта аз дими зиндагитон шавед. чунки вақте ки агар иншоалло худои тинҷиву оромиро бата иёбо бигардан бираванд, шуморо количестваи ганда бисёртонро файруд мекунанд. ба он вақта мисол уже баъд пиркунӣ бо мумкин 1 сол пасш биёратон. ба ҳамин хотир ай ҳозира пиркунед, коду паролатонро дар ягон ҷо бимонед. иншоалло худо розӣ боша, шумо ки вақте ки ё одамо ки абрад нарафтанд давлатошон шуморо бо бисёртар файруд мекунанд. аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон. лекин ҳар кадомет ки забонои англисӣ ё ки арабию хитои дигарро медонед, ҳаракат кунед дар тарафи Европа ганда бисёр корҳо бисёранд, лекин ба шарте ки шумо касбу ҳунар дошта бошед, забондонитон хуб бошад. худованд нигаҳбон. саволотон бошад дар комментарӣ бинависед. вобаста ба саволои шумо худо хоҳад бо ягон видео карда барои шумо маълумоти пурратар метем, то чени мефаҳмидагӣ монад. чунки мо ягон компания надорем ва дар ягон компания кор намекунем. худованд нигаҳбон ҳаматона.